асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбати худ ба Маҷлиси олӣ ки санаи 21 декабри соли равон ироа гардид, қайд намуданд ки дар 5 соли минбаъда рушди миёнасоланаи иқтисодиёт дар сатҳи накам аз 7% ва ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар нафар аҳолӣ бо назардошти то 11 миллион нафар афзоиш ёфтани шумораи сокинони кишвар бояд то 2 баробар зиёд карда шавад. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дастур доданд ки зиёда аз 870 корхонаи саноатӣ таъсис дода, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 95 миллиард сомонӣ расонида, содироти он 2 баробар афзоиш дода шавад. Бинобар аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегияи миллӣ аз ҷумла раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар пешниҳод намуданд ки солҳои 2022-2026, яъне то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои рушди саноат эълон карда шавад ва дар ин давра бояд беш аз 500 000 ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфта, даромади пулии аҳолӣ беш аз 2 баробар зиёд гардида ва ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ ба 45% расонида, дар натиҷа сатҳи камбизоатӣ то 15% коҳиш дода шавад. корхонаи дузандагии Наргиз бо бренди Фазл тӯли солҳост ки дар вилояти Суғд фаъолият дорад. Агар пештар он ба духти сару либоси мактабӣ машғул буд, дар мавсими нав тасмим гирифт ки сару либоси мардона, яъне шиму пиҷакҳои вобаста ба синну сол, хусусан барои донишҷӯён ва кормандони корхонаву идораҳо истеҳсол менамояд ва ин ҳама сару либос дар бо истифода аз таҷҳизотҳои истеҳсоли туркӣ духта мешавад. Бояд қайд намуд ки матоъҳое ки махсус безиён ба саломатӣ аз он сару либос истеҳсол мешавад, воқеан ҳам ҷавобгӯи талаботи стандартӣ мебошад ки дар баробари ҳудуди кишварамон, ҳамчунин талаботи он дар хориҷи кишвар низ зиёд аст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди коргоҳи дузандагии Наргиз бо талаботи замон самти фаъолияти худро дигар намуда, дар баробари духти сару либоси мактабӣ ки мавсимӣ мебошад тасмим гирифтанд истеҳсоли шиму костюм, либосҳои варзишӣ ва духти сару либоси мардонаи зимистонаро ба роҳ монанд. Албатта барои бо сифати хуб истеҳсол намудани маҳсулот пеш аз ҳама мутахассисони бо таҷриба ва технологияи замони муосир зарур мебошад. Бо мақсади бо сифати баланд духти сару либоси мардона ва ҷавобгӯи талаботи стандарти ҷаҳонӣ, маъмурияти коргоҳи дузандагии мазкур аз давлати Туркия 45 адад мошинаҳои дарздӯзӣ, мизи махсуси бурандагӣ, дарзмоли боғӣ ва чанд таҷҳизотҳои дигарро ворид намуда, дар натиҷа дар баробари мутахассисон ҳамчунин занҳои хонашинро бо ҷои кори доимӣ таъмин намуданд. Ашёи хон ба монанди матоъи дохилии либосҳои мардона, риштаву тугма ва дигар лавозимотҳои зарурӣ аз давлати Туркия ворид карда мешаванд ки бо технология ва нусхаҳои тарроҳии ин кишвар шиму костюм, либосҳои варзишӣ ва либосҳои мардонаи зимистона бо ҷавобгӯи талаботҳои Аврупо духта мешавад. ҳадафи асосии мо саҳмгузорӣ дар рушди саноат мебошад. айни замон 25 намуди либосҳои мардона истеҳсол менамоем ки ҷавобгӯи талаботи ҷаҳонӣ мебошад. талабот ба маҳсулоти корхонаи мо рӯз аз рӯз меафзояд. мувофиқи дархости худи мизоҷ, дӯзандаҳои мо метавонанд шиму костюм дӯзанд. мо иқдом гирифтем ки барои донишҷӯён, кормандони корхонаву идораҳо низ шиму костюми бо сифати ҷавобгӯи талаботи стандартӣ бо нархи нисбатан арзон истеҳсол менамоем. сару либоси мардонаи истеҳсолшуда бештар аз пахта буда, қисми аз онҳо фоизи муайяни абрешимро доро мебошад ки ба саломатӣ безиён аст. матоъҳо низ вобаста ба мавсим ва талаботи ҷаҳони муди имрӯза ва бо назардошти иқлиму гармии ҳавои Тоҷикистони биҳиштосо барои синни соли гуногун, хусусан мардон, донишҷӯён, домодҳо, кормандони корхонаву раёсату идораҳо ворид карда шуданд ки ҳар нафар метавонад барои худ матоъ бо рангҳои мухталиф барои чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ интихоб намуда фармоиш диҳад ки дар муддати кӯтоҳ бо сифати баланд духта мешаванд. маъмурияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди коргоҳи дузандагӣ дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат тасмим гирифтааст барои рушди соҳа аз ҳисоби ҷавондухтарон мутахассисони касбии дузандаро омода намуда, дар оянда бо ҷои кори доимӣ таъмин намоянд. цехи дузандагӣ ки дар ошонаи доими коргоҳи мазкур ҷойгир аст, барои кормандон шароити хуби корӣ ва истироҳатӣ фароҳам оварда шудааст. маъмурияти коргоҳи дузандагии Наргиз тавонистааст дар баробари фароҳам овардани шароити корӣ ҳамчунин барои солимии кормандонаш нуқтаи тиббии кӯмаки аввалияро ташкил намояд.
ҳамчунин дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ яъне санъатикунонӣ бо суръати кишвар муассис ва маъмурияти коргоҳи мазкур барои духти сару либоси мардонаи зимистона мошинаҳои дузандагиро ворид намуданд ва аллакай духти сару либоси мавсимии зимистонаро низ ба роҳ монданд ки сифати хуб доранд ва нархи он нисбат ба ҳамин гуна либосҳои воридотӣ арзон мебошад. Ба гуфти муассиси коргоҳи мазкур ниятдоранд бо зиёд намудани ҳаҷми маҳсулот содироти онро низ ба дигар минтақаҳои кишвар Хатлону Бадахшону ноҳияҳои тобеи марказ оғоз намоянд. корхонаи мазкур ки дар самти санъатикунонӣ бо суръати кишвар саҳми худро мегузорад дар баробари духти шиму пиҷакҳо ҳамчунин тасмим гирифтааст ки барои варзишгарон барои сину соли гуногун сару либоси варзиширо чӣ барои хонандаҳои муассисаҳои таълимӣ ва донишҷӯён ва корхонаҳо умуман дӯстдорони варзиш ки тарзи ҳаёти солим аст истеҳсол менамояд. Бояд гуфт ки рангҳо ва андозаҳо хеле гуногун аст ки барои ҳар сину сол метавонед дастрас карда бошед. духти либосҳои варзишӣ низ дар коргоҳи Наргиз ки бо бренд ё тамғаи Фазл машҳур аст хуб ба роҳ монда шудааст ва ин гуна сару либос низ бо сифати баланд ва матоъҳои хушсифат духта мешаванд ки дар ин самт мизоҷҳо низ интихоби рангу намуд ва тарзи духти онро доранд. коргоҳи мазкур метавонад дар асоси шартнома бо муассисаҳои таълимӣ барои дарси тарбияи ҷисмонӣ варзишгарон ва дар умум ба ҳама нафарон либосҳои варзишии мардонаю занонаро духта диҳад. самти дигари фаъолияти мо ин истеҳсоли либосҳои варзишӣ мебошад ки мувофиқи дархости варзишгарон муассисаҳои таълимӣ ва сексияҳои гуногуни варзиш ин гуна либосҳои варзишии ватаниро истеҳсол менамоем ва бо сифати маҳсулоти худ кафолат медиҳем. агар ҳар нафар сокини кишвар маҳсулоти ватаниро харидорӣ намояд албатта метавонад чӣ дар рушди соҳа ва чӣ дар самти баланд бардоштани иқтисоди кишвар самгузор бошад.